Турция билет Москва гирифтагиро медуда бо шаҳрнакапешакӣ раҳмат акард. Моддаи 247 қисми 4 340 қисми 3 2 солу 2 моҳ монда амнистияда меғалтад. Барои авфи зиндониҳо кофтукоп кинед ягон хабар ёбед. Ширкати софсавдо барои зиёд кардани риш ва ё барои зиёд кардани мӯи сар ва ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ва ё барои зиёд кардани қувва ба шумо ёрӣ мерасонад ва инчунин дороҳои варзишӣ, протеин ва гейнерҳо бо нархи арзон. Дастсафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия дар муддати 5 соат карда мешавад. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷаӣ. мо имрӯз дар атрофи мавзӯе суҳбат мекунем ки шахсиятҳое ки дар Федератсияи Россия қарор доранд ва кору фаъолият мекунанд дар ҳолати бозгашт ба ватан метавонанд ки нафақа бигиранд. мо дар мавзӯи лоиҳааш гап зада будем 1-2 рӯз пеш, вале имрӯз қарораш аллакай ба имзо расидагиай ба шумо мефаҳмонем. Дар Федератсияи Россия шаҳрвандони хориҷӣ кор ва фаъолият мекунанд дар ҳолати бозгашт ба ватан метавонанд ки нафақа гиранд. Думаи давлатии Федератсияи Россия гуфт, шаҳрвандони хориҷие ки дар Русия кор мекунанд ба расидан ба синну соли бознишастагӣ нафақа хоҳанд гирифт. Яъне ки ҳар як шахсияте ки айни ҳол дар Федератсияи Россия кор ва фаъолият мекунад бо тариқи ҳама ҳуҷҷатгузориҳои дуруст, яъне регистратсияш дурустаю патент меспора, кору фаъолият мекунад ва вақте ки ба ватани худаш, яъне ки тоҷико ба Тоҷикистон бармегарданд ва синну солшон ба нафақагирӣ агар расидагӣ бошад, аз тарафи давлат ба ӯво пенсия метиҳанд. Ва инчунин Думаи давлатии Федератсияи Россия қайд намуд, коргарони хориҷӣ ки дар Русия кор мекунанд ҳангоми расидан ба синни мувофиқи қонунгузорӣ нафақа хоҳанд гирифт. Муҳоҷирон аз ҳисоби маблағе ки корфармо дар тӯли корашон дар Русия барои онҳо пардохт мекунад нафақа мегиранд, таъкид кард вакили Думаи давлатӣ. Яъне ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон синну соли нафақагирӣ чанд солае ки ҳастай, вақте ки шумо аз Федератсияи Россия ба Тоҷикистон миёену ҳамун синну солтон барои нафақагирии ҷумҳурии Тоҷикистон мутобиқат кунад, шумо метавонед ки пенсия бигиред. Яъне ки пештар ба ҳамаи мо шумо маълум аст, шахсиятҳое ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон кор ва фаъолият мекарданд, дар ҳолате ки синну солшон барои нафақа гирифтан мерасид, ба ҳамун шахсиятҳое ки дар Тоҷикистон кор кардагиянд нафақа медоданд. Вале айни ҳол ҳар як шахсияте ки берун аз Тоҷикистон дар Россия ҳам кору фаъолият мекунад ва Тоҷикистон меояд, ба ӯ шахсият ҳам аз ҷониби давлат, яъне аз ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон нафақапулӣ ҷудо карда мешавад. ва инчунин қайд кардан мумкин аст муҳоҷирон замоне ки ба ватани худ бармегарданд нафақа мегиранд. Нафақаро он давлате пардохт мекунад ки муҳоҷир дар он ҷо кор ва фаъолият кардааст. ёдрас мешавем ки Тоҷикистон ва Русия оид ба ҳама ҷанбаҳои лоиҳаи созишнома оид ба ҳалли масъалаҳои нафақа барои муҳоҷирони меҳнатӣ аллакай ба мувофиқа расиданд. Дар ин бора роҳбари агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи ҷумҳурии Тоҷикистон Дилмурод Давлатзода гуфт: лоиҳа бо мувофиқа бо вазорати корҳои хориҷӣ барои баррасӣ ба ҳукумат пешниҳод шудааст, гуфт Давлатзода. Ин созишнома ҳаҷми нафақаеро ки шаҳрвандони Тоҷикистон ки дар Русия ҳастанд бояд гиранд танзим мекунад. Яъне лоиҳае ки байни Федератсияи Россия ва ҷумҳурии Тоҷикистон созишномае ки ба имзо расид оиди ҳамин суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа пешниҳод шудагӣ ҳастае ки шаҳрвандои Тоҷикистон дар Русия ҳастанду бояд нафақа бигиранд. ана ҳамира тасдиқ ва муайян мекунанд ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод кардагиянд ки шахсиятҳое ки дар Россия кору фаъолият мекунанд дар ҷумҳурии Тоҷикистон бояд чӣ қадар нафақапулӣ бигиранд. Дар идомаи барнома саволоро мехонем ба саволотон ҷавоб бигирем. Гулнисо Раҷабова нависад: раҳмати калон додарҷон, раҳмати калон ҷаноби олида, худоҷон аз фарзандош баракат ёбад ки модаронро хурсанд мекунад. Илтимос ҷавоб диҳед. Москва дам мешава амнистия ҳами домоди марам худоҷон бироя ки ятимаки духтараки ман хурсанд шавад. мутаассифона дар Федератсияи Россия амнистия мешава ё ки не ягон ахборот нестай
ва дар ин бора ҳечи гуфта наметавонам ки дар Россия оё амнистия мешавад ва ё ки не. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон имсол бахшида ба 30-умин солгарди истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон золотая амнистия мешавад. Сами Шафиев бародар як 10 бор комментария нависондагӣ дар ҳамиҷа марам як 3-4 барномаам саволо дар ҷавоб додагим, то ҳатто метавонӣ ки дар Инстаграм бинависонӣ, дар ҳамҷа ҳамсӯҳбат бишем хубтарай, чунки видеоро ё ки тамошо намекунӣ то охирша. Ба ҳамин хотир дар аввали барнома ман ҳамин саволитро хостум дар атрофаш гап занам. Дар Инстаграм бинависон ҳамсӯҳбат мешавем бародар оиди саволи пешниҳод кардагид, агар ки та ҷавоб нагирифта бошӣ ба саволат. нафарҳое ки дандонҳои худро сафед кардан мехоҳанд ё мехоҳанд хунукии дандонро табобат кунанд ё мехоҳанд барои рост кардани дандонҳо брекет монанд, ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед. духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва мебошад. Дилафзо шенависай. Офарин ба пешвои миллат. Худо умратро дароз кунад. Президент Эмомалӣ Раҳмон 1000 сола бошад. Амин. خداوند کنه که وطنی ما تنج و آرام باشه همه وقت و ما را نیز سپاسگزاری خدمت به پرزیدنت جمهوری تاجیکستان میرسانیم، چون که در همه حالت ها در برای خلق چی در آفت های طبیعی که در ناحیه ها رخ میده کمکی خودش میرسونه و ما نیز جوانا کوشش میکنیم که کمی هم باشه سهم خدمت بهر پیشرفتی وطن و بهر آبادی وطن همیشه بگذاریم، چون که وطن آینده از ما و شما جوانا وابستگی داره و ما و شما جوانا آینده میتونیم که وطن پیش ببریم. به همین خاطر وطنتون دوست بداریم، ملتتون دوست بداریم. қаҳорзода ҷамшед нависад. салом акаи Сорбон, ягон номермон барои қимат будани билет шикоят кунем. ман дирӯз ба пурсидани билет рафтам, 7800 сомонӣ гуфт, 10 рӯза шад. гуфтам барои чӣ дар ахборҳо 5800 шидагияи билет гуфт, ахбор дурӯғ мега, барои ҳамо ахбор бихар. марай авиакаса пеш кар, жда дорам, пешакӣ раҳмат. мутаассифона ман номер надорам, лекин барои ҳамин комментарияи худ ман дарёфт мекунам рақаме ки барои қимат фурӯхтани билетҳо шумо шикоят кунед, арзи доди худтона ба ҳамо пешниҳод кунед. дарёфт кардам, дар барномаи дигар мегум рақамҳои телефон. Назриддин нависад. салом ака, моддаи 247 қисми 4 340 қисми 3 2 солу 2 моҳ мондаи амнистияда меғалтам. бародари азиз, дар бораи кадом статьяҳо меғалтанд ё кадом статьяҳо кам мешаванд, дар барномаи гузашта ман гуфтам ки ҳеҷ ёли аниқ нестай. агар ки аниқ шид, ман ҳатман ба шумо хабардор мекунам. муртазо бобоҷонзода нависад. ассалому алайкум ака, мара запретам тамом шидагӣ, 3 рӯз шид, метавонам Россия равам? агар ки въезд шуда шидагӣ боша, албатта метавонем. убайдулло мусоев нависад. салом алайкум акаи Сорбон, одами судшидара дар хизмати ҳарбӣ қабул мешавад? қонунгузории уҳдадориҳои ҳарбии ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз сабабҳое ки шаҳрванд ба хизмати ҳарбӣ даъват намешавад, ҳамин сабаб ба гуфтагие ки агар шахсият доғи судӣ дошта бошад. муҳаммад тиҷей нависад. салом алайк акаи Сорбон, ман занамро қатъи кӯдак Москва овардани ҳастам. кӯдак 3 сола ҳаст. ба кӯдак чӣ лозим мешавад? паспорт, билет ё ки дигар документ? илтимос ҷавоб диҳ ака. аввалан давернас лозим мешавад айноми худат ва баъд дуюмин ки загранпаспорт лозим мешавад ва сеюм чипта лозим мешавад. яъне ки вақте ки чипта харидорӣ мекунем ба кӯдаки 3 солара 50% пулша пардохт мекунем, вале ҳар ширкати ҳавопаймоӣ ҳар хел сум талаб мекунад ба фоизи худаш. мисол мегирем, агар Somon Air 50% бигира, мумкин Уральские авиалинии 60% ё 70% бигира, ё ки Ютер мумкин 70% бигира ё 80%. ҳар ширкат фоизша ҳар хел мегирад. Гадоев нависад. салом алайкум ака, ма через Беларусия омадагиам, метавонам документ кунам ака? подробно фаҳмо. агар ки дар вақти гузаштанат аз Беларусия паспортат печат дошта боша, албатта метавонӣ. агар печат надошта боша, ягон намуд дар ҳолати убур кардани сарҳад, мумкин аст ки ба мушкилӣ дучор бошад. Анис Анварӣ нависад. салом акаи Сорбон, через Узбекистон омада мешавад? Тоҷикистон пешакӣ раҳмат. бале, аз Тоҷикистон ба Узбекистон парвозҳо ҳастанд ва аз Узбекистонам ба Федератсияи Россия мешавад рафт. Камилов нависад. салом алайкум Сорбон, теста чанд рӯз пеш мешавад? ман 28 билет дорам, илтимос ҷавоб диҳ. яъне ки бародар, як рӯз мондан ба парвозта тест спорӣ нара, чунки уҷа очирад беҳад бисёр аст. то ҳаму 72 соата расшод бигиву теста бира биспор. Саиди Бохтарӣ нависад. салом бародаро, кадом филм куномша кӣ медонад?
филми азоби шавҳар дар канали мо аллакай ду қисмаш буромадагия. касе ки тамошо кардаги набоша будроин тамошо кунен ва сеюм қисмаш рӯзои наздик пешкаш мешавад. Меҳроб Гулов нависад: салом алейкум бародар, сорбон илтимос ҳамин смс ответ битаяка Турция билет Москва гирифтаги раҳмед буда бошанака пешаки раҳмадака. Ширкати Аэрофлот боша мешавад Турция шаҳрвандои хориҷӣ ба ҳамин ширкат метавонанд ки ба Федератсияи Россия билет бихарану сафар кунанд. Сафар Шарипов нависад: салом дӯсти азизам, сорбон аммо нафарое ки гражданинан ҳаваё мегиранд пенсия, аммора ба и патентомон признават намекунанд барои пенсия. Не бародари азиз, шахсиятҳое ки гражданини Россия нестанд, яъне шаҳрвандии Тоҷикистон надоранд, шаҳрвандои Тоҷикистоне ки дар Федератсияи Россия кору фаъолият мекунанд, дар ҳолате ки ба Тоҷикистон бармегарданд сину солшон барои нафақа гирифтан расида боша, агар нафақапулӣ ҷудошон мекунанд ва ин қарор нав буромадагия бародари азиз, яъне ки шаҳрвандое ки мисол вид на жительство надоранд ё РВП надоранд ё ки гражданство надоранд, ин шахсиятҳорам дар ҳамин рӯйхат дохил ҳастанд. Шоҳ нависад: салом ака, барои авфи зиндониҳо кофтукоп кунед, ягон хабар ёбед. Ягон хабар шидагӣ нестай, хабар танҳо аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод кишид, баъд пешниҳод мекунем. Як хабаре ки буд мо аллакай гуфтаем ба шумо, яъне дар мавриди авфи тиллои золатаи амнистия дар ҷумҳурии Тоҷикистон 25 000 нафар авф карда мешаванд, яъне ки гумонбаршудаҳо, судшавандаҳо, айбдоршавандаҳо ва зиндониҳо. Обши 25 000 нафар дохил шудагиянд, вале кадом статьяҳо меброянд ё кадом статьяҳо кам карда мешаванд, ҳоли гуфта шудагӣ нестай. ахборот ки дарёфт кардем ҳатман ба шумо пешниҳод мекунем. Тамошобинони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. Агар ягон саволи дига дошта бошед, дар комментария саволотона пешниҳод кунед ва дар канали мо обуна шидана фаромӯш намекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.